ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар деҳаи Истиқлол гуфтага аст соҳибшон. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухня дорад. хона пад абои тайёра, ҳамаш яъне ки ремонт кардагӣ дар ризаҳои нав. гирди хона полни худ маҳкам аст, баъдон рӯи ҳавлӣ стяжка бетон кардагӣ. хоб, обсуга дар дуруни хона ҳаста, мега сирошна мефурӯшем бо нархи 175 000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. рақамҳои расмӣ аст. дар рақамҳо имо, ватсап пайваст доранд. кадоме ки мехарад мега бо арзона мекунем. хона ҳамаш тайёр аст ки даруни хонаҳо калон, ошхона баняшам дурун шуда ҳаст, ҳамаш қоидави. ба кадоме то ки лозим аст бардоред, рақамҳошон мондагӣ марҳамат тамос гиред, дигар маълумотои пурраша ба шумо мефаҳмонанд. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат ва маълумотро роя кунед. мо намехе дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафҳои Учкоз гуфтагӣ аст соҳибшон. аз Душанбе, аз гаи Душанбе 12 километр мегӯяд дарун. хоб, бародарон, хонаи дуошина аст ки 7 сотиқ масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагии тайёр, ремонти беҳтарин, ошхона, баня, кухня дурун шуда аст ва дар беруншам оғул, дегдонхона, падвал, ҳамин хел чизо дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%, пеши хонада коллеҷи тиббӣ, ҳамин хел чизо, магазин, обшим, ҳамаи чизо лозимӣ ҳаста. гирди хона полни худ маҳкам, дарахт, парахт, ҳамин хел чизо ҳам дорад. ҷои беҳтарин мегӯяд соҳибшон, яъне ки сирошам мефурӯшем бо нархи $45 000 савдо ҳам мешавад. бо тоҷикӣ 508 000 сомонӣ. рақамҳошон аст кор мекунад, сирошам кадоме ки мехарад бо арзонтар мекунем. ин хонада яъне ки чандта оилаам зинда карда метавонад. хона обшим ҳамаи ширатош моҳайё аст ки чойлиби ангур рӯи ҳавлиш полни худ кафел, яъне ки плитка чиндагӣ аст. бародарон, марҳамат рақамҳошон мондагӣ тамос гирен, бештар маълумотош аз соҳибашон фаҳмида гирен. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Саховат гуфтагӣ аст пеши доми Гаранд. хоб, якхонага квартира аст. бародарон, дар дуюм ошуна қарор дорад ки доми 4 ошунаи дар дуюмаш қарор дорад. 38 квадрати метр обсве дорад. ошхона, баня, кухни, хона ремонти хай средни, дар ин ки дар хона ҳозир ҳеҷ кас зиндагӣ надора мега. сирошна мефурӯшем бо нархи 289 000 сомонӣ. хай бисёр чизо дар дуни квартира аст. иш намедонам метиҳана гуфтагӣ неста. кадоме ки мехарад мега бо арзона мешавад. ҷошуда ҷои спортивни ва ҷои ҳамхели боғчаи кӯдакона, обши ҳама чизои наздикишда ҳаста. 289 000 сомонӣ савдо муомила дорад. рақамҳо мегафоншон аст кор мекунад. кадоме то мехаред марҳамат тамос гирен сирочна. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар гуфтагӣ аст дар деҳаи Истиқлол. ҳамин хел маълумот аст. ҷамоат ки деҳаи Истиқлол гуфтагӣ аст соҳибшон. хоб, маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагии тайёр, якта калидор, баня, кухни, рӯи ҳавли семент бетон кардагӣ, гирди хона маҳкам, даврӯзаи нав часпондагӣ аст. об суешам ҳаста. фурӯхта мешавад бо нархи 176 000 сомонӣ мега соҳибшон, бо муомила савдо ҳам дорад. бодан дӯстоне ки аз замин территорияи ки Регар Турсунзода ҳамин хел хонаҳои арзон суроғ карда. ина ба шумо вариантҳои хуб ай шаҳри Турсунзода. марҳамат занг 176 000 сомонӣ савдо дорад. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, замини ё ки квартира, замини холияи мошина, мағоза, чизе ки набошад барои фурӯхтан, марҳамат сурат маълумот роя кунед. мо намехе эълон фурӯш мегузорем.
квартираи фурӯшии навбатии аз сайбаҳдорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст дар Испечак ду аниқтараш. Якхонага квартира аст дӯстон дар якум ошуна қарор дорад. Доми 5 ошуна дар якумаш қарор дорад. 42 квадрати метр обсве дорад. Ошхона, баня, кухни, отоплени, хайр ремонти хона миёна аст. Яъне ки ҳамаи чизи чораша мега дорад. Оби гарм, фанер, ҳамаи хел чизо яъне ки ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 267 000 сомонӣ бо арзон мекине мега, яъне ки духонагам, яъне ки уже пределна можно. баъд лаби роҳи калонда мега закрити дом аст, яъне ки ҳар кас ин территория мисол чӣ карда наметавонад, ҳамин хел ҷои соза мега соҳибшон. хоб кадом метавонад ки мехоҳад агар маълумоташ камтарак бошад, марамат ва номераи вавилоншон мондагӣ аст, кор мекунад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон занг занед. хонаи фурӯшии заминии навбатӣ аз сайбаҳдорон хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Сарбанд дар шаҳраки Элебакани шаҳри Бохтар брадорон. хоб деҳаи Нурафшон гуфтагӣ аст соҳибшон. 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хона коробка, якта калидор вера дорад. барои оғил ошхона, баняк, дегдохона, хонаи зимистона фундаментош полни худ рехтагӣ аст тайёр. ак хонаш бошад коробка аст, шкатур ҳамихе коро кардагӣ аст, дига шахтон мекунен, болошам пӯшондагӣ ҳаст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. срочна вариантҳои алишам аст, ба ягон мошинои майдакати алиш мекине мега соҳибшон. дӯстон ба кадом то ки маъқул аст марамат заборои гирди хонам рехтагӣ аст, одамо гирдишта полни худ зиндагӣ доранд. аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузоред ва навори моро дар ватсапи мотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайбаҳдорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон гуфтагӣ аст рӯпарӯи посолствои Америка. бардорам хел маълумот. духонага квартира аст ки дар 9 ошуна қарор дорад. доми 13 ошуна дар 9-умаш дута лифт дорад мега, ҳардаш кор мекунад. 52 квадрати метр мегад обсве дорад. ошхона, баня, кухни, термос, кондитсионер, техпаспорти хона 100% мега евроремонт кардагӣ аст. ҳуҷҷат пудаш ҳамаш ягон кам буда, ҳуҷҷатҳои хона 100%. срочна фурӯхта мешавад мега бо нархи 330 000 сомонӣ бо арзон мекине мега лаби роҳ да. ба кадом бардори камхали квартира ки лозим аст бо арзон мекунанд, хай намедонам чанд сомон рақамҳошон мондагӣ аст, кор мекунад рақамҳои тисел. бо ҳами ака бо чанд намуди квартирам дорам, якхонагашам дорам, марамат тамос гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аз сайбаҳдорон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар маҳалла ёки деҳаи Баҳор гуфтагӣ аст қирғизон назди мактаби Чаяковский. ҳамин хел маълумот аст сайбаҳдорон. гуҷоиша мо агар хато хонда бошем аз соҳибашон бо аниқ када мегирем. 3.5 сотиқ замине ки 3 дар хона кардагӣ ки якта калидор, баня, кухни дорад. хоб хона бардон коробка аст, гирдош маҳкам аст, мисол хонаҳо дорнуш корбуруш мондагӣ шкатур ҳамин хел кор аст. агар ки мега ин маъқул аст бо ҷои ягон коттедж бардошта мега замин аст, метавонед ки бо ҳаминҷа кушода бо барои коттедж кардан айсар хона кунем ба дили хутон. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ мегад, бо арзон мешавад. ҷош ҷои нағз аст, ҷои беҳтарин, биен аз пешам бине мега ва шумо маъқул мешавад. 150 000 бо ягон чи муомила мекунанд. шумо дар маканам хали хонаҳои фурӯшӣ замин квартира бошад, марамат сурат маълумот чароӣ кунед, фурӯш реклама мекунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар пойтахт шаҳри Душанбе райони Сино гуфтагӣ аст, кӯчаи Асадулло Ғуломов яъне ки Маяковский мешавад. ҳамин хел маълумот аст. якхонага квартира аст брадорон дар якум ошуна қарор дорад ки 38 квадрати метр обсвет, ошхона, баня, кухни, балкон ҳамаш аст. ремонти хона хай средня барои зиндаги кардан мешавад. срочно мефурӯшад мега бо нархи 260 000 сомонӣ арзон мешавад. шаҳри Душанбе райони Сино кӯчаи Асадулло Ғуломов яъне ки Маяковский брадорон 260 000 сомонӣ номераи вавилон доранд, кор мекунанд. кадом то мехарен маърамат суратошона тамошо кунем ва қадшон занг зада маслиҳат кунем. дӯстон агар шумо чӣ хеле квартира ки хариданӣ бошад ки замин фарқ надорад хона дар комментария пурра кардан нависен аз кадом территория то чанд сомона. мо албатта агар пешниҳод шуд ки ёфтем пешкаштон мекунем, агар наёфтем дар видеои оянда ки ояндаш рекламаш мекунем. фақат шумо лайка гузоред ва имконат бошад навора падилса кунед.
квартираи фурӯшии навбатии бародарон қарор дорад дар Гулистон, яъне ки шаҳри Душанбе, Гулистон, пеши мактаб, бозорча Садиқ гуфтагӣ аст. ҷойи беҳтарин, ҳамин маълумот аст пушти мағозаи Гулистон бародарон. Духонага квартира аст дар 4 ошина қарор дорад. 34 квадрати метра мега соҳибшон. Обсведа аст, ошхона баня, кухни, яъне ки пеши дом да мегӯяд Садиқ, бозорча, детский сад, площадка барои ҷои кӯдакона ва бозӣ, ҳамин хел чизо аст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 307 000 сомонӣ гуфтагӣ аст бародарон. бо камтар арзон ҳам мекунем, мега бисёри бад не, ҷои беҳтарин, мега хона ҳамаи шароитош муҳайё аст. ба кадом метавонед ки ҷоеш ки фаҳмо набошад, рақамҳошон мондагӣ аст, метавонед тамос гиред. шумо агарам хеле рекламаҳо дошта бошед барои фурӯхтани ягон чӣ марамат, метавонед суратчаро бигиред, қатъи маълумотош реклама фурӯшта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, ҳамин территорияи сентра гуфтагӣ аст. гуҷошта аниқша нагуфтем, кадом кривоя, тетса, шабчаро нагуфтем, худтон аниқ када мегирем. якхонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 55 квадрати метра, обсвед аст, ошхона баня, кухни, ремонти беҳтарин, яъне ки ҷои соза мега соҳибшон, не ки адреси пурраша нагуфтем бародарон, хайхтон аниқ када мегирем. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз арзон муомилаам дорад дар назди квартира, бисёри баъд не, камтар арзон мешавад. ба кадом дӯстоне ки аз территорияи шаҳри Бухта квартира сироғ карда буданд, ина ба шумо квартираи тоза озода метавонед ки хай маълумотҳои пурраша гиред ҳамин территорияи шаҳре. рақамошон номераи билайне, фақат танҳо одамони харидор мега занг зананд, дигар маълумотша ба шумо фаҳмода метиҳанд. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки шаҳри Регар, 3 микрорайон, пеши кохи нур гуфтагӣ аст. соҳибшон хитон бо аниқ када мегирен. якхонага квартира аст бародарон, ки дар 3 ошина қарор дорад. 54 квадрати метра, ки обсвед дорад, ошхона баня, кухни, термиз, отоплени, пеши кохи нур, Садиқ, мактаб, яъне ки ҳамин хел ҳаста чизо мега соҳибшон, ҷои площадка детский ҳамаш ҳастай. хоб ремонти хона бародарон хай садфоза пурраи хеле зор аст, ки средни ремонт дорад, қатиш бо калидор дорад. ҷои соза мегӯяд 3 ошина, 54 квадрати метр, сироқшона мефурӯша мега бо нархи 190 000 сомонӣ, муомила савдо ҳам дорад. доми 4 ошина бародарон дар 3-маш қарор дорад. хоб ба кадом то ки мавқеъ номерошон номераи мегафона кор мекунад, метавонед ки тамос гирифта пурра маълумотша гирем. шумо ҳам дошта бошед ҳам хеле рекламаҳо, хона, замин, квартира, мошин марамат роӣ кунед. ин ба 12 муши хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда.